روز بخیر دوستانی عزیز. در اینجا میخواهم با شما یک چی بهترین نشون بدم برای تازه کردن انمی اوتیک. انم خیلی در همین حالت باشه باید خیلی تازه کنیم. این حالت ای همه میشه برای که اوتیک کده میگیری نمیدونم ای که جا خودش هم خیلی میشه بسوزه نسوزانه که هم خیلی خودش پیدا میکنه می اوتیک. برای مو حاضی اینمی سودا کم ترک آب یک گوبکا мода дар кӯраки амира тоза кунем. ина ҷоша ҳама ҷоша сода кати тоза мекунем. чизе ҳама арзон ва хеле осон, бо роҳи осон дар муддати 5 минут метавонед утик тоза ба мисли аввалаш мешавад. ҳозир мо месанҷем. дар анами губка сода меандозем. анами хеле сода андохтум. кам тарак об мекунем ша. анами хеле кам тарак об кардам ша. ак мегирам дар утик меша. дӯстои азиз, аллакай як тарафша тоза кардам. ин тарафшам хеле рафтай. ина нигино дай чи рус кадаге мо ами киртой нигинадор ки утик мекунам бисёр ягон кирта-пирта медузам рус мекунам ва ён намебуроям. ина хеле результатш ҳаста. як тарафша озиша кунам, ин тарафша мешакам. и барои чи чай кадом хосияташ хеле хубае ки инами ягон ҷора намехароша, ягон зарар надора, ҳам тоза саф-сафед аму чӣ хеле ҳаст, ягон ҳарфша беҷо намекунам. меша ки ягон намуд утика ма чанд сол шуда ми усула истифода мебарам. и чандум утик мунай чи у утикошам насухтагаю просто и бо наутар бо занак чихелаёк бояд чи навадид бо уро мефороша истифода бара. барояму и удобнатарай. барояму ма икти утик мекунам. ма либосои кӯдакора ҳамаша утик мекунам ҳар як шуштагида. барояму нами хел меша. намедонам ай чи сабаб боша. овша медозам ҳама чиш 100% худаш ҳами утико чихел ҳастанд ҳам хеле пайдо мекунанд ҳамаш ба фикри ман. ина дӯстои азиз тоза шед. ами фақат як ами ҷаш монд. бароямон нашакидим ша. нами хел бо дафъи дигар бисёри кати тоза мекунам ша. нами хеле дар 5 минут утик тоза меша. бо анами маҳсулот гӯем арзонак осонак нами хел тоза карда меша. дар ҳаминҷа влога ба поён мерасонем. то влоги оянда дар паноҳи